5 сола хастагитона дар як омадантон мебуроре. Шумо пир нашудаед, хаста шудагие тамом. Рӯи шумо варам кардагӣ аст. Ягон чӣ намефорад. Аз ҷо мехезед мондаед. То имрӯз шумо инро аҳамият намедодед. ҳозир шабо хобатон намебарад. Дарди сари доимӣ, вазнинӣ дар бадан пайдо шудааст. ҳама ин мушкилиро беморон дар маркази саломатии ҳиҷомамардин баъд аз як омадан ҳал мекунанд ва худро озод ҳис мекунанд. Мо барои занону мардон хизматрасониҳои ҳиҷомаи косметологӣ, ҳиҷомаи суннатӣ, табобатӣ, массаҷи дастӣ, электрикӣ, массаҷи банкагӣ ва фитобочҳое ки дигар дар ягон ҷои Тоҷикистон нест. Баъд аз ин табобат хуни шумо тоза мешавад, мушакҳо роҳат мекунанд, вирусу бемориҳо аз бадани шумо мебарояд ва шумо озодона аз нав нафаскашӣ, хобкунӣ ва зиндагӣ карданро сар мекунед. 87% беморони мо баъд аз як бор омадан озодиро дар худ ҳис мекунанд. Бе дору укол ҳамаш ба сифат. Ҳангоми номнавис шудан дар клиникаи мо аз 1 то 20 август ба шумо як равғани 30 дона тӯҳфа карда мешавад. Барои озодиро ҳис кардан дар ин рақамҳо занг занед ё дар WhatsApp нависед.